Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Бинед имрӯз чӣ хел берун офтоба ки хушрӯ, рӯшноӣ нағз беҳад ҳаво хушрӯ имрӯз дӯстони азиз, неки бисёр хунук ҳастед. Дӯстони азиз, дар ҳамин аввали видео мехоҳам шуморо бо як бону шинос кардан, бо як канали нав. Мо ҳамро канал сохтем, канали нав ҳастаем. Дароен як бор шинос шавен ин каналда. Дар ин канал пухту паз нест, балки ҳам влог ҳаст, ҳам маълумотҳо ҳастай. Умуман гирем як бор дуроен видеоҳошро тамошо кунен, обуна шуданро фаромӯш накунен, ягон камбудиҳо дошта бошад, нависен комментарияда ва чӣ хел видеоҳо мехоҳед, дар бораи чӣ бисёртар маълумотҳо ҳаст, я чӣ хеле ки гуфтам, барои ҳамин чӣ маълумоте ки хоҳен фаҳмидан дар комментарияшон нависен. Ман боварӣ дорам ки ба комментариҳои шумо аҳамият метиҳад ва хоҳишҳои шумо гӯем ба назар мегиранд. Ман ссилкаи ин каналро дар комментария мемонам ва ҳатман баъди ин видео каме ҳам бошад дар бораи ин канал маълумот мемонам ки то ки шумо шинос шавед, ҳавасманд шавед ва чӣ хеле ки гуфтам дастгирӣ карданро фаромӯш накунед дӯстони азиз. дуруд тамошобинони азиз, бисёр шудем ки боз бо мо ҳастед. Дар ин видео ба шумо 5 сабаби рехтани мӯйро мефаҳмонем. оё шумо пай бурдед ки мӯи шумо назар ба маъмули бештар мерезад? барои айбдор кардани ранг ва шампун шитоб накунед. эҳтимол аст ки мушкилот аз он ки шумо фикр мекунед амиқтар бошад. видеоро то охир тамошо кунед ва бифаҳмед ки сабаби рехтани мӯи шумо дар чӣ аст. салом тамошобинони иззатманд, якоякатонро ба канали омӯзиш тв хушомадед мегӯям. дар имрӯза видео мо ба соҳибхона занҳо якчанд маслиҳатҳои оддӣ ва заруриро пешниҳод мекунем. ҳамин ҳоло ба канали мо обуна шавед то дар оянда аз видеоҳои ҷолиб бехабар намонед. бароятон тамошои бофароғат хоҳонам. дӯстони азиз, ин субҳи саҳар кати ман кӯдакои гусел кардам ва каме хамир кардам, хамири питса. Мехоҳам каме питса кардан, рӯшнои нағз гӯям питса кардан ва ҳозир мехоҳам рафта якбора либосоя утюг кунам. Либосоя гирифтам, бо стирка мондагӣ ҳастам камтар ва ҳама хел корбор тамом гӯем, дига ягон корбор нестай. хонада ми майда корбори худам кати ҷумида рости гап каме хӯрок будак ва нахостам бо ягон чизи дига пухтан. гуфтам ягон хеле питса ҳай пирогам хеле чизо пазим, гуфтам ки хубтараш ки ягон питса пазим. питса пухтанда ҳама чи ҳаста, фақат помидор нестай. Магар ин магазин чара помидор гирим, намедонам ака помидоршон свежо ки чӣ хел ҳай дига нестай, чикор кунем. ва бо чанде аз тамошобинон мегӯянд ки апанилфар шумо худона хароб карден, хароб шудаен. дар ҳақиқат ҳама хел хай кӯдаки майда ки ҳаст, бовар дорам ки ҳама мефаҳманд ва бисёриҳо мепурсанд ки шумо смес метиҳед, яъне шири хушк метиҳед. Не дӯстони азиз, ман ягон чи наметиҳам, фақат шири модар ҳаста, шири қоқ, хеле чизо ман ягон кӯдаконро гӯем ягон ташта шири қоқ додагӣ нестам. ҳамаш ҳамин шири модар кати то ҳамин яксолагӣ бисёр то ҳамин яксола 2 моҳа 3 моҳагишон ҳамин хурдагӣ ҳастанд, тамом уже гӯем. худаш ҳамин вақте ки худошон ягон хӯрокхӯр шаванд, агар уже оста кам мешавад. ана мехел дӯстони азиз, мана инҷоҳо чӣ хеле ки мебинед, ман посудаҳоя шушту тоза кардам, плитаи шуштум ва ин баночкада дрож буд. ман дрожша партофтам. намедонам вай безеб шуда бошад ё ки чӣ, дига гӯем хушрӯ намешавад. яке аз тамошобинон пурсиданд ки апа нилфар ҳамин дрожа безеб мешавад ё ки не? бале дӯстони азиз, аслаш бояд ки дрожа як холодильникда нигоҳ дорем, аз сабабе ки хай кухни мо салқин ҳаста, барои даруни шкафда мемонам. лекин дар ҳавои гарм бояд
ки дар холодильник монед дрожжтона ва дрожж срок годности дорад. Агар ки масалан хамиртон хушрӯ нарасад, хушрӯ вай накунад, ё дрожжтон безеб шудагӣ ҳастад, ё ки сӯхтагӣ ҳастад. Масалан оби агар ҳамон хамиртон камтар ҷӯш бошад, агар дрожж месӯзад ва вай намекунад, гӯем дам намекунад. Инҷа билинчикҳои субҳона кардагӣ камтар зиёдӣ кардан. Рости ка бо мехоҳам ширинӣ тайёр кардан. Аввал гуфтам ки торт тайёр кунам, чӣ тайёр кунам, намедонам. Торт мехоҳаму, лекин вақт ба фикрам намерасад барои торт кардан то обеде. Хай ҳозираш дарафтем дӯстони азиз, пилисос кунем, салмон хобай, пилисос мегӯям, утюг кунем. Ман онҷа як вай либос ҳамаашо утюг кардан дар кор. Ва инҷа нишонтон диҳам ҷағал офтобаки хушрӯд резак шуда мондам. Либосое ки пурра хушк шудагӣ нестанд, дар инҷа офтобшон кардам. Бинед ҷағал офтобаки хушрӯ. Баҳор омадист. Дӯстони азиз, питса пухтана сар мекунем. Инҷа хамири ман аллакай расида. Ман дасткати хеле майда кардам. Ман инда чӣ андохтам? Ами шир, қаймоқ буд, як дона тухм андохтам, дрожж, намак, ҳама хеле чизо андозинша хамираш мулоими нағз мебиёд. Ҳозир ман ин листи аввал равған мекунам ва баъд вай мекунам. Хамира тинук мекунам, мемонам то камтар хамир дам гирад, баъд болошта чизоро мечинам. Дӯстони азиз, мана инҷа ман хамира камтар мондам дам гирад, гуфтам. Хамирам камтар гӯем бисёртар шудагӣ, ғафсак шудагӣ ҳастай гӯем. Ман як инҷа камтарак гӯем чизи хел остри ҳастай. Ҳама хали андохтам. Барои ки шавҳарам набиёнам ин чизои остри бошад, тезак бошад. Мана хамираш ки агар ки хамираш ки ғафс ки омад, ҳаракат кунем ки аммо маҳсулоти болои питса нест, хеле камтар ғафстар биёд. Баъд он қадар гӯем маълум намешад ки хамири ҳамин вай ғафсай. Дар инҷа ман шакароб ҳастай, ба камахтам кардагӣ, помидори свеж нест, шакароб ҳастай. Мана ин помидору болгарский ҳам хеле чизоша гӯем ҷудо карда меандозам. Барои ки инҷа капусту хеле чизо ҳам дорад. Меандозам ва инҷош чеснок дорад, кабуси дорад, ҳама чиз дорад. Давайте всё бамаза мешавад. Анам хел дӯстони азиз, питса оз мемонам шу духовкада ва баъд болошта
панирша мечушем дар вақти тайёршавӣ аввал хамири тагаш хушрӯ паза дӯстони азиз ва баъд панир мечушем. Дӯстони азиз, мана питсаи мо тайёр шуд. Сервайви колбасаву сыру кабуди ҷошем шуд камтар. Квадрати питса. Бо кабути умуман ранги ва я хӯрока дига мекунад. Мана ана Нилуфар гӯшборчаҳои нав гирифтае. Чӯ фокус нест? Мам, ин ба ҳаста ва ягон чиз ва игра. Игра неста инҷода. Чӣ ҳаста? И гӯшборош задан гӯшоша, баъд ин хеле вай ҳаста. Ин английски замок буд ва ёш накун Нилуфар. Баъд хеле монемша. Тик-тик. Дӯстони азиз, ман инҷода мошина данча кушода мондум. Охирон стирка охирон нею. Вай имрӯзашда охирон стирка кардам ва як бор гуфтум полнисти амин чист када партомша. Инҷода камтар чистин андохтамшаю 90 дараҷада мондамша. 95 дараҷа буда яма баландашда мондамшаю. Вай где-то 1 соат барин тоза катахдаша. Намедонам хай чоа тоза шудаги ҳастаю, лекин хай бо всё равно диден ваюш ҳастай. Мехоҳам бо полоскать да монумша паго сама чисткаи вайда ҳами патӣ ҳам хали чизои миср писрош ҳамаш тоза шава. Ана мехол дӯстони азиз биён ҳамин кати влога ба охир расонем. На кӯдакҳои бинан салмон файрод кардиста, додувой кардистан. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен. Ҳамеша худатонро эҳтиёт кунем. Хайр дӯстони азиз.